салом ба тамошобини телевизиони Сафина. ин кӯтоҳ барномаи пайдоиш аст бо беҳтарин, дақиқтарин, ҷолибтарин ва саритарин маълумоту хабарҳо аз тариқи дилхоҳ, таҷҳизоту лавозимот пешниҳоди шумо. маълумоти ин навбат аз пайдоиши серталабгортарин, сермизоҷону серхаридортарин чизе ки дар ҳоли ҳозир як ҷузъи ҳаёту фаъолияти қисмати зиёди инсонҳо гаштааст, пешниҳод мегардад. шояд аллакай фаҳмида бошед ки гап дар атрофи кадом як чиз меравад. агар дарк накарда бошед, пас моро тарк накунед. инҷо сухан дар бораи пайдоиши интернет меравад. дар таърих аввалин нафаре ки интернетро пайдо ва ё ихтироъ карду таҳаввули ғайриоддию боварнакардниро дар олами техникаву технология дар ҳаёти инсонӣ ба миён овард, ин ҷозеф леклайдер дар соли 1962 мебошад. ӯ истифодаи мавҷи интернетро дар масофаи хеле наздик аз як компютер ба компютери дигар барои интиқоли маълумот имтиҳон кард ва дар ин кор муваффақ ҳам гардид. акнун рӯи ин навоварӣ шурӯъ шуд таҳқиқоту корҳо барои навовариҳои дигар. ҳамин гуна якумин шуда сервер ARPANET барои истифодаи интернет 2 сентябри соли 1969 дар донишгоҳи Калифорнияи Лос-Анҷелес дар компютери DP516 насб намуданд. 29 октябри соли 1969 дақиқан соати 21:00 якумин маротиба алоқаи мавҷи интернетии ARPANET дар масофаи 640 километр миёни донишгоҳи Калифорния ва донишгоҳи Стенфорд мушоҳида карданд. ҳамон замон ба олимону ихтироъкорон имкон даст дод ки тавассути мавҷи ихтироъ намуда аз як донишгоҳ ба донишгоҳи дигар ҳудуди масофаи 640 километр роҳ танҳо 2 рамзро интиқол кунад, ки ин ҳам ло мебошад ки ин ҳафт оғози рамзи вуруд ба функсияи интернет, яъне логин буд. дар кӯшиши дуввум барои ҷойгиркунии калимаи логин барои ихтироъкорон муяссар гардид ки логинро соати 22:30 ҷой диҳанд ва маҳз ана ҳамин вақтро санаи таваллуди мавҷи интернетӣ медонанд. соли 1971 бошад аввалин барномаи интернетӣ барои интиқоли маълумот тариқи почтаи электронӣ рӯи кор омад. дар соли 1973 бошад мавҷи интернет тавассути ноқил аз як ҷо ба ҷои дигар интиқол дода шуд. ҳамин гуна дар соли 1973 интернет ҷаҳонӣ шуд. соли 1988 дар олам таҳаввулоти ҷиддии техникӣ ва навгонии интернет ба вуҷуд омад. якумин маротиба сомонаи интернетӣ бо номи чат рӯи кор омаду гуфтугӯиҳо тавассути ин сомона миёни одамон оғоз гардид. аз соли 1990 саркарда истифодабарандагони шабакаи интернет ниҳоят зиёд гардида, дар соли 1997 шумораи истифодабарандагонаш зиёда аз 10 миллион расид ва интернет муҳимтарин воситаи гуфтугӯи одамон гардид. акнун дар асри 21 асри навин ва раванди технология аст, интернет ниҳоят рушд намуда, тамоми кору пайкори инсон тавассути он сурат мегирад. домани шабакаи интернетӣ дар ҳоли ҳозир ниҳоят фароғ гашта, истифодабарандагонаш ба миллиардҳо расида, сомонаҳои ниҳоят гуногуни зиёдро дар бар мегирад. маъмултарин сомонаи интернетӣ ки барои муоширати байни одамон аст, Mail.ru, Одноклассник, Twitter, Facebook, Вконтакт, Viber, Imo ва даҳои дигаранд. хулас интернет ва тавлиди онро ба соли 1969 дар амрико рабт медиҳанд. аз оғоз фаъолтарин кишварҳое ки интернетро чӣ дар хона ва чӣ дар ҷои кор истифода менамуданд, ин кишварҳои амрико 40%, шветсия 33%, олмон 18%, испания 5% мебошанд. то ин дам маълумот дар мавриди таърихи пайдоиши интернет буд аз барномаи пайдоиш. боқӣ саломат бимонед.